29 апрел дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мудири кулли созмони озуқаворӣ ва кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид Сиу Донгюро ба ҳузур пазируфтанд. Дар мулоқот масоили ҳамкории Тоҷикистон бо Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои он, аз ҷумла бо Созмони озуқаворӣ ва кишоварзӣ баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз дастгирии доимии созмон аз талошҳои ҳукумати Тоҷикистон дар роҳи татбиқи афзалиятҳои миллии рушди устувор изҳори қаноатмандӣ намуданд. таваҷҷӯҳи зиёд ба тақвияти иқтидори комплекси агросанъатӣ, таъмини низоми босуботи озуқаворӣ мутобиқшавӣ ба оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва ҳифзи муҳити зист зоҳир гардид. татбиқи лоиҳаҳо дар соҳаҳои идораи самараноки замину захираҳои об, беҳбуди бахши чорводорӣ, хоҷагиҳои моҳипарварӣ, ҷангал, ҳифзи растаниҳо, дастрасӣ ба тухмиҳои хушсифат, идораи мубориза бо ҳашароти зараррасон, ҷорӣ намудани навовариҳо ва технологияҳои муосири кишоварзӣ зарур шумурда шуд. доир ба амалисозии барномаҳои муносиб дар самтҳои рақамикунонӣ, роҳандозии тадқиқоти бунёдии илмӣ, рушди соҳаи тухмипарварӣ, ҳалли масъалаҳои экологӣ, аз ҷумла барномаи рушди низоми агроозуқаворӣ ва кишоварзии устувор барои давраи то соли 2030 ва 10-солаи хоҷагидории оилавии Созмони милал то соли 2028 гуфтагӯи судманд ҷараён гирифт. пешвои миллат ҳамзамон ба мудири кулли созмон барои дастгирӣ аз номинатсияҳои Тоҷикистон гӯсфанди зоти ҳисорӣ ва ангури навъи тоифии гулобӣ ва ворид намудани онҳо ба мероси низоми кишоварзӣ дорои аҳамияти ҷаҳонӣ изҳори сипос карданд. ба мавзӯи ташкили гӯшаи Тоҷикистон дар қароргоҳи созмон низ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. инчунин алоқамандии Тоҷикистон аз идомаи ҳамкории стратегӣ бо созмон дар ҳама самтҳои мавриди таваҷҷӯҳи муштарак таъкид гардид.